Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахште J. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо дам ҳамин хеле мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошед, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp ё имо рекламу дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имзо навор ҳастай Opel хечебек бо нархҳои арзон, Mercedes Benz C-Class ҳастай ВАЗ 2106 ва ҳастай мошинои дӯстони азиз Daewoo Matiz, Daewoo Tico ва ҳастай дӯстони азиз мошинои Opel ки дигар намуд бо нархҳои арзон. Газ 53 мошини боркаш, ҳастай Газели боркаш, Газели ки навай Москва вардагӣ. Хай чизе ки дар навор бибинем мошиношон ҳамашон арзон ай. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар класса дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 баробар аст ба 168 сомонӣ. Навора сар мекунем, маромад рафт. Дӯстони азиз, пеши наворо сар кардан якта ширката ба шумо тавсия метем ки ширкати доруҳои дармон, доруҳои гиёҳӣ оригинал барои мардонагиро боқувват кардан, барои фарбе шудан, барои буғумҳо, барои зонуҳо, барои дӯстони азиз пӯсти бадан ва меноксили барои мӯй сар рехтан ва барои ришу баровардан ва барои дарди дил, одамое ки дарди дил доранд ва дигар намуд дору ҳаст ки бо нархҳои дастрас ва оригинал ки дастафкашон ба территорияи Москва, Россия ҳама ҷо дастафка доранд ва инчунин ба Душанбе ҳам дастафка мекунанд. Доруҳои оригинал барои пӯст, барои мӯй сар рехтан, барои дил ва барои мардонагиро боқувват кардан. Яъне ки кадоми дами чӣ хеле дору дар коса ҳаст, инҷа як галан ном аст, мо ҳамаи номша гирифта наметавонем. Обшим доруҳое ки оригинал. Хоб дастафка дора, рақамошон ин ҳастай позитсияни кор мекунанд ва дар ҳар рақамошон ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст дорад. Ширкати доруҳои дармон аз шумо ки ба шумо тавсия метавонем аз номи канали мо гап занен, скидка ва арзон мекунам. ҳар рақамошон WhatsApp имо дора, маромад нависед, заказ кунен, ба шумо давомани як рӯз ё 2 рӯз расонда мемонад. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Якам мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастай бардорон Opel Astra F ҳастай ки дар кузифи хечебек светои бриз шампанс соли 1997 ҳастай ки ҳам бензин, ҳам газ кор мекунад. Мотор 1.6 литра, коробка механика, ҳолати мошин бадурон беҳтарин ай. Мошин 4 та баллони 80%, электропакет дорад 4 та. ҳуҷҷатош ҳам ҳаста, мекуне ки нафтан чанд қасрок ҳуҷҷат айниқ дорад, баллон ҳолати кори, электропакет, хай салон тоза, люк ҳама чӣ дорад. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, яъне ки райони Кӯйбеш ва фурӯхта мешавад бо нархи 31000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. 31000 сомонӣ аст, кадоме ки ҳамин наличи сумкати мегирам, мегам муомила савдо мекунем. Якум рақамош рақамҳои Тоҷикистон TCL кор мекунад ва дуюм рақамош номери Россия аст, инашон кор мекунад. Дар номери Россияшон WhatsApp ҳам пайваст доранд. Opel хечебек инам хеле светои радной, нахаду арзон ва муомила мешавад. Маромад ягон маълумоту иловагӣ хоҳем фаҳмидан, ай соҳибашон занг зада пурсед. Дӯстони азиз, шумо дам агар ҳама хеле мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, кадом намуди реклама чизи фурӯшӣ дошта бошед, маромад пешкаш кунем. Мо дар видео оянда ҷо мекунем, пешкаши харидорон мекунем. Мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Гурузавои газ 53 ҳастай бадро, самосвал газ 53 соли 6 1985 ҳастай ки ҳам бензин, ҳам газ дорад. Моторуш соз ҳастай, дуруш салонш ҳам тоза, пусидагӣ, варид, сварка умуман надорад. Кузуфуш мега тоза ҳай, ягон ҷош мега сварка кадагӣ нестай. Состоянияш мега беҳтарин ай, мега дӯстони азиз, хай ҳуҷҷатҳои солонаш не ки бучидагӣ ай. Газ 53 яъне ки самосвал, состоянияш нахаду ҳам газ бензин. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Волсе ва фурӯхта мешавад бо нархи 40000 сомонӣ ки одамони конкретна харидода бо арзонтар муомила мешавад. Якум рақамошон рақамҳои Тоҷикистон Вавилон кор мекунад ва дуюм рақамошон номери Россия аст ки нашон кор мекунад ва дар рақамошон WhatsApp ҳамин хел чизо пайваст дорад. Дӯстони азиз, мошинча мега тозаҳа кайна ки ҳамин газ 53 тозаи хали варид кадагӣ умуман надорад. Айни сизоша фақат мегири кора сар мекунӣ. Омада мега бинен мега соҳибуш муомила арзон када метавонем мега срочно сум дар кора. Маромад на мухлисои газ 53 метавонем ки занг занем. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Гурзавои Газел ҳастай бадрон ки навай Москва вардага растамошкаш Кадиан. Гурзавои Газел соли 6 2007 соли ки сӯзишвориш бензини холия газ надорад. Объем моторуш 4.5 литра, коробкаш механика, ҳолаташ мега беҳтарин ай. Мошина мега нав ай Москва оварда, мега нав растамошкаш када, мега соҳибуш ҳама ҷош мега 100% ягон камбудӣ надорад. Ҳама ҷош мега кор мекунад, радной чизои худаш ай.
нархша мега 70 та мега кадоме ки мегира арзонтар мешавад ва қарор дорад дар ноҳияи деваштиш. Да дӯстони азиз, ноҳияи деваштиш хай агар нафаҳмида бошен бо айсоҳибшон мепурсен. Мошин мега таториштон ҳоли гаштагӣ нест, навовардия раст тамошкаш кардиан. Мошин мега тозака ягон расход пасход надорад. Мошини ай Россия оварда. Хоб ин ҳамин рақамҳои Россиясаи промои кор мекунад ва дар рақамҳошон ҳам имо, ҳам WhatsApp ҳардаш пайваст ҳастад. Дӯстони азиз, ин мошинои ҳастанд ки мошиное ки айни сезонша барои боркашӣ хай кадоме ки медонад айни сезонша мошине ки тозак хай муомила мекунем мега соҳибош. Нархаш 70 та муомилаш дар назди капоти мошин дар ноҳияи деваштиш. Марама дар WhatsApp ёки занг занен ёки дар рақамҳошон метавонем ки бо тамос гирифта дига маълумотша гирен. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 растай бадрон ки сайзтаринои беҳтарин мошинои советски соли барои 2000 сола ки сӯшуриш тоқа бензини холие. Объем мотор экономи 1.6 литра коробка механика ҳолати мошин мегад беҳтаринай. Мошин мегад мотор нав губкават кадагиай, салон тозай, балон навастай, мошин раднои краскай, ягон камбудиша нагуфтай. Мошинчае ки ҳамин тозак берасход. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ ки кадоме ки мехарад наличи бо арзонтар мешавад. Дӯстони азиз, хоҳем ки ВАЗ 2106 берасход, инам мошине ки берасход ки сайзтениш беҳтаринай. Ҳама ҷош мега напанавай солош бо 2000 дай бензини холия газ надорад. Рақамҳошона дар поини видео аст 501 кор мекунам мошин дар Душанбе. Хай кадомтон агар мехарен дигар маълумотша аз соҳибашон гирем. аз шумо хоҳиш мекунам ҳам я лайки бепул аз занен дареқ надорем ва агар имконат бошад ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Instagram, ҳамин TikTok дар куҷое ки тонен ҳамин силкаша подписаш кунед, хеле миннатдор мешудем. Агар шумо мошин хар бошед дар комментар нависед ки чӣ хел мошин ба шумо дар видео оянда пешкаш мекунам. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Панҷум мошини фурӯшӣ ҳастаи бадрон Daewoo Leganzi ҳастаи ки светои сафед соли барои 1999 ҳастаи ки сӯзифуриш бензини холия, объем мотор 1.8 литра коробка механика. Мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегад находок мотор соз, коробка соз, моторш мегад звере, раднои краска мегад, кондиционер кор мекунад мегад. Хай мошинча обшим нахадва электропакет, хоб 4 та балони 80% обшим мошинча нахадвай. Неки бисёри баъд арзон намеша, камтар муомила мекунанд. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомонӣ. Дӯстони азиз, имрӯз мошини бисёр мошинон ай Душанбе ҳастанд ки бисёрш ай Душанбе хай рафтахтон мебинен. Рақамҳошон мегафон 9000 сомонӣ камтар муомила мешавад ва мошин дар пойтахт. Маравад агар шумо ки харидор бошед, фақат одамони харидор илтимос мегад алиш ва одамоне ки мисол бисёр арзон мекардагӣ занг назананд. Хай кадомтон ки муомиларо фаҳмида бошед марамат занг занед. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастаи бадрон сечкаи простой, объёмни нестай. соли барои 1994 ҳастаи ки ҳам бензин, ҳам газ кор мекунад. Мотор 1.8 литраи коробка механика. Мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 та электропакет, 4 та балон мегад навастай. ҳуҷҷатош ва танировка мегад то ҳамин моҳи январа срок дорад ва 4 диска. Мошин бадрон боз мегӯм сечкаи простой, объёмни нестай. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 34000 сомонӣ. Бисёр не камтар муомила мекунанд. Дӯстони азиз, илтимос кардагӣ ки беҳуда нороҳат накунед, фақат суми наличӣ алиш намешавад. То қад суми холӣ камтар муомила мекунед, ҳамирам дар назди капоти мошин. Ба телефон мегӯяд накунед, занг назанед, арзон накунед. Яъне ки нагӯед ки чанд сум мешавад ахири нархаш. Омада аз пеш бинен, ягон сум муомила мекунем. хас хоҳиш ки беҳуда занг назанед. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico ҳастаи бадрон светои сафед соли барои 1997 ҳастаи ки ҳам бензин, ҳам газ кор мекунад. Объем мотор 0.9 литраи коробка автоматаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ҳам газ ҳам кор мекунад, ҳам бензин. Балонош мега сода, аккумуляторш мега сода астаи хай мошинча нахадвай, нархаш 7500 сомонӣ. Кадоме ки мехарам мега наличи бо ягон сум арзон мекунад, неки илтимос бисёр не. Дӯстони азиз, мо шумо моро фаҳмем ки чӣ маълумоте ки соҳибшон ки мегам мо ба шумо пешкаш мекунем, усулш вобаста айхитона, барое ки бисёршон намехоҳанд бисёр арзон кардан ва намехоҳанд ки шумо бисёр занг занед. нархаш 7500 сомонӣ аст ва мошин дар Душанбе, рақамошон мегафон аст. Кадоми шумо агар дар кор бошад, марамат занг занед.
кам-кам хай корои мелиш дошта, яъне барош, не пешош, хай ба хайра. Марҳамат, дига маълумот аз соҳибшон. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастае ба дрон, светои сафед, соли барои 1995 ҳастае, ки ҳам бензин, ҳам газ кор мекунад. Объем мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи. Мошин мега ҳами хелам бошо нахаду мега заводид мешад, мошинча мегад нахаду. Хай радной краска сафед, электропакет, балон ҳолати кори, мошин хай ҳолати назур набе, ҳолати средни дай. Нархи мошин мега 8500 сомонӣ ҳастае, бо арзон мекунем. 8500 сомонӣ омада аз пеш бин мега, бо арзон мекунем. Як та дига бо ҳамхали Nexi, ҳамхали хечи бекшам дорана, ки ҳамхали Nexi-ра свети сир бо хечи бекшам дорана. Агар шумо харидиро бошен, занг занед, бо айсоҳибшон пурсен. Ин мошина савдош мега дар назди капоташ мега бар телефон савдо намекунанд. Дар территорияи Душанбеда қарор дорад. Марҳамат, кадоме ки мехара бештар маълумотша аз соҳибаш гиряд. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамин хеле мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чӣ намуд чизои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат рӯй кунед, мо фурӯш дам мегзорем. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.